имрӯз дар рақобатҳои қаҳрамонии ҷаҳон дар вазни то 90 килограмм Комроншоҳ Устопирён ва Ҷаҳонгир Маҷидов аз Тоҷикистон намояндагӣ карданд. Комроншоҳ Устопирён даври аввалро бар муқобили варзишгари Зеландияи Нав Волис Ноа баргузор намуд. дар ин вохӯрӣ Комроншоҳ пеш аз анҷоми вақти асосӣ бо як партофти хуб имтиёзи ипон кор кард ва роҳашро ба даври дуюм ҳамвор сохт. дар даври дуюм Комроншоҳ Устопирён бо ҷудокори пурқуввати гурҷистонӣ Лашаа Бекаури, ки дар фаъолияти варзишиаш баландтарин ҷоизаи сатҳи варзишӣ, медали тиллои бозиҳои олимпӣ ва 3 нишони тиллои дигар аз қаҳрамонии ҷаҳонро дорост, қувва озмуд. мутаассифона паҳлавони шинохтаи кишвар ба ин рақиби сарсахти худ баробар шуда натавонист ва муборизаро дар ҳамин марҳилаи чемпионат ба поён расонид. ҷудокори дигари меҳан Ҷаҳонгир Маҷидов низ вохӯрии аввали худро бо пирӯзӣ анҷом дод. ӯ дар даври якум бо намояндаи Миср Умар Элрамлӣ рақобат намуд. дар дақиқаи аввали дидор Ҷаҳонгир Маҷидов бо як партофт имтиёзи вазар гирифт ва ҳамин имтиёзро то охири вақт нигоҳ дошта ба даври дуюмро хат гирифт. аммо дар майдондории даври дуюм бар муқобили Вант энд Ноэл аз Нидерланд Ҷаҳонгир Маҷидов 3 шидо гирифт ва аз идомаи рақобат маҳрум карда шуд. хотиррасон мекунем ки Вант энд Ноэл аз мусобиқаҳои тоскӯлои бузург 3 нишони тилло ба даст овардааст. бо ҳамин рӯзи панҷуми чемпионати ҷаҳон низ барои ҷудокорони тоҷик бебарор анҷом ёфт. дар рӯзи шашуми мусобиқа Тоҷикистонро танҳо Абубакри Акобир дар вазни 100 килограмм намояндагӣ мекунад. мутаассифона шидои сеюмро ба паҳлавони